24 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Норак ба фаъолияти маҷмаъаи гармхонаҳои ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Гулнур оғоз бахшиданд. Маҷмаъаи гармхонаҳо дар масоҳати 10 гектар замини бекорхобида ташкил карда шуда, 6 гектари он барои бунёди гармхонаҳои муосир пешбинӣ гардидааст. то имрӯз 3 гектар пурра обод шуда мавриди истифода қарор гирифтааст, ки дар 1 гектари он гули садбарг ва дар 2 гектар гулҳои гуногуни мавсимӣ бо истифода аз усулҳои муосири агротехникӣ парвариш меёбанд. дар маҷмуаи гармхонаҳои Гулнур айни замон миқдори зиёди гулҳо парвариш карда шуда, гулҳоро аз 2 апрел шинонданашонро сар карда муддати 3-4 рӯз дар муҳити муайян нигоҳ дошта пасон ба гармхонаҳо тақсим менамоем. об додему дору додем, ки хеле калонтар шуданд. Гулҳоро гирифта ба қутиҳо мегузаронем. муддати 40 рӯз нигоҳубин намуда ба бозор пешниҳод менамоем. дар корхона зиёда аз 10 намуди гулҳои мавсимӣ парвариш карда мешавад. аз ҷумла тадегис, сини, салса, питуния ва тарения. дар оянда кӯшиш менамоем, ки миқдори гулҳои мавсимиро зиёд намоем. дар гармхона таҷҳизоти муосири кишоварзӣ дастрас гардида дорои низоми худкори рақамӣ мебошад. ин низом танзими ҳарорат, намнокӣ ва дигар омилҳои муҳити парваришро фароҳам оварда барои рушди босамари гулҳо ва баланд бардоштани ҳосилнокӣ замина муҳайё месозад. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар маҷмаъаи гармхонаҳо парвариши зиёда аз 1 миллиону 800 ҳазор гули садбарги навъҳои гуногун бо усули муосир ба роҳ монда шуда, ҳамзамон зиёда аз 3 миллион гулҳои мавсимӣ парвариш меёбанд. дар маҷмаъа дарахтони гуногун аз ҷумла олӯи туркӣ, санавбар, липа, маҷнунбет, каштан, арчаи кабуд ва ноки ороишӣ шинонида шуда, муҳити атрофи иншоот мутобиқ ба талаботи муосири шаҳрсозӣ ороиш дода шудааст. дар гармхона 60 сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин гардида, аз ин шумора 42 касашро занон ташкил медиҳанд. дар мавсими ҷамъоварӣ ва омодасозии гулҳо 40 кас иловатан ба корҳои мавсимӣ ҷалб карда мешаванд. боиси ифтихор ва сарфарозист, ки имрӯз дар шаҳри Норак дар қатори дигар иншоотҳо бо иштироки пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гармхонаҳои замонавии мавриди истифода қарор дода шуд. дар гармхонаҳои шаҳри Норак 60 нафар ҷойҳои нави корӣ таъсис дода шуда, ки аз ин 42 нафараш занҳо ва 18 нафараш мардҳо фаъолият номида истодаанд. дар 1 гектари майдони гармхонаҳо гулҳои садбарг ва дар 2 гектари дигар боқимонда гулҳои мавсимӣ парвариш карда мешаванд. дар оянда ба нақша гирифта шудааст, ки 3 гектари боқимонда, ки корношоя мебошад, таҷдид аз навсозӣ карда шуда, дар он гулҳои нодир парвариш ва ба фурӯш омода карда шаванд. корҳои ободонию бунёдкорӣ дар маҷмаъаи гармхонаҳо идома дошта, зиёда аз 700 метр роҳҳои дохилӣ мунфарш гардиданд. ҳамзамон биноҳои ёрирасон навсозӣ шуда, минбаъд сохтмони ошхона, ҳуҷраҳои либосивазкунӣ ва фароҳамсозии шароити мусоиди истироҳат барои кормандон дар назар дошта шудааст. раҳмат ба ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки нисбати духтарон ва ҷавонон ғамхорӣ менамоянд. имрӯз дар назди хонаи мо як гармхонаи зебову замонавӣ ба истифода дода шуд, ки мо духтарон дар ин ҷо кору фаъолият мекунем. ба маоши хуб таъмин ҳастем ва ба ҳамин васила зиндагии худро беҳтар менамоем. зимни шиносоӣ бо фаъолияти маҷмаъаи гармхонаҳо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта ва ташкили дурусти раванди истеҳсолот баҳои баланд дода, ба масъулин дастур доданд, ки бо истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷуда фаъолиятро густариш диҳанд ва баробари қонеъ намудани талаботи дохилӣ содиротро ба роҳ монанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки бунёди чунин гармхонаҳои муосир дар шаҳри Норак намунаи равшани татбиқи сиёсати давлатии дастгирии соҳибкорӣ
ва рушди соҳаи кишоварзӣ буда ба таъмини амнияти озуқаворӣ, рушди иқтисоди маҳаллӣ ва беҳтар гардидани сатҳи зиндагии мардум мусоидат менамояд.